салом бинандагони гиромӣ, имрӯз 30 август сархати хабарҳои радиои озодӣ аз ин қарор аст. Путин гуфтааст ки бо ташкили марказҳои мутобиқшавии муҳоҷирон дар Русия розӣ аст. Дар қуллаи Ленин 2 кӯҳнавард ба ҳалокат расид. Зеленский хитоб ба артиши Русия гуфт ки ба хонаҳои худ баргарданд. гумрукчиёни Шерхон-Бандар мегӯянд транзити ангишти Тоҷикистон ба Покистон аз хоки Афғонистон зиёд шуд. Ин ва дигар хабарҳо дар идомаи барнома. Президент Владимир Зеленский ки аз шурӯи амалиёти бозпасгирии назорат бар шаҳри ҷанубии Херсон хабар дод, хитоб ба артиши Русия гуфт ки хоки кишварашро тарк кунанд, чун Украина дубора назорат бар қаламравҳояшро барқарор мекунад. Зимни муроҷиати телевизионияш шоми 29 август ӯ ваъда дод ки артиши украиниҳо русҳоро то сарҳад пеш хоҳанд кард. ӯ гуфт, агар зинда мондан хоҳанд, вақт ҳаст ки низомиёни Русия бираванд. Хона равед, гуфту. Алексей Арестович, мушовири президенти Украина, аз ин пеш дар як муроҷиати видеояш гуфт ки сарбозони украинӣ киштиҳои русӣ рӯи обҳои дарёи Днепрро ки барои интиқоли молу маҳсулот ба қаламравҳои ишғолкардаашон дар вилояти Херсон истифода мешаванд, гулӯлаборон мекунанд. Сухангӯи шӯрои амнияти миллии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷон Кирби гуфт ки ин амали украиниҳо аллакай натиҷа медиҳад ва русҳо маҷбур мешаванд мавқеъҳои воҳидҳои низомиро тағйир диҳанд. Президенти Русия Владимир Путин гуфт ки аз пешниҳоди таъсиси марказҳои мутобиқшавии муҳоҷирон ба ҳаёти Русия ҷонибдорӣ мекунад. ӯ гуфт ки дар кишварҳои мисли Қирғизистону Тоҷикистон зарурати ташкили муассисаҳоеро кайҳо пуштибонӣ мекунанд ки корашон аз шарҳу тавзеҳи қонуну қоидаҳои зиндагӣ дар Русия барои шаҳрвандони ҷӯёи кор дар ин кишвар иборат мебошад. матбуоти расмии Русия хабар дод ки пешниҳоди ташкили марказҳои мутобиқшавӣ барои зиндагӣ дар Русия дар суҳбати президенти ин кишвар бо Игорь Баринов, раиси Оҷонсии федералии умури миллатҳо садо додааст. Сайти Кремлин менависад, Баринов ба Путин гуфтааст, барои иқтисоди Русия нирӯи хориҷӣ кори зарур аст, дар ҳоле ки мавҷи азими хориҷиҳо метавонад вазъи қавмию фарҳангии кишварро дигар кунад ва ин чиз хатари ба вуҷуд омадани анклав ва афзоиши ҷинояткориҳои қавмӣ шавад. ба хотири роҳ надодан ба чунин ҳолатҳо, ба қавли Баринов, марказҳои мутобиқшавӣ метавонанд дар баробари қонунҳо ба хориҷиҳо дар бораи расму анъана ва фарҳанги маҳаллии Русия маълумот дода, инчунин ба онҳо ёрии ҳуқуқии равонӣ пешниҳод кунанд. Русия солҳои охир ва бахусус баъди шурӯи ҷанги беасосаш алайҳи Украина талош дорад аз ҳисоби собиқ ҷумҳуриҳои шӯравӣ ҳарчи бештар шумори шаҳрвандонашро афзоиш диҳад. навраси 14-солаи хатлони Омина Худойқулова аз як озмуни забони англисӣ дар шаҳри Лондон бо ҷоизаи аввал баргаштааст. Дар ватан ӯро бо тантана пешвоз гирифта, бо мукофоти пулӣ ҳам қадрдонӣ карданд. Аммо дар суҳбат бо радиои Озодӣ муаллими Худойқулова Ҷамолиддин Фаттоев гуфт ки дар нишастҳои ҷашнӣ аксари шогирдон ҳамроҳ бо устодонашон даъват шуданд, вале дар канори Худойқулова дар ин маҷлисҳо ҷои устодаш холӣ буд. тафсилоти ин ҳодиса дар нашри ахбори имрӯз пешкаш мешавад. ва дар ин барнома ҳамчунон дар бораи нархи пиёз дар вилояти Суғд дар пайи манъи содироти он гузориш медиҳем. хабарнигори радиои Озодӣ аз бозорҳои шаҳри Хуҷанд иттилоъ медиҳад ки ҳоло 1 кило пиёз 3.5-4 сомонӣ нарх доштааст ва ин нисбат ба як моҳи пеш 2 баробар арзон аст. баъди танаффуси чанд ҳафтаина содироти ангиштсанги Тоҷикистон ба Покистон тавассути хоки Афғонистон аз сар гирифта шуд. вебсайти Орионо Ньюс ба нақл аз ронандаҳо ва ҳам масъулони идораи гумруки гузаргоҳи Шерхон-Бандари Афғонистон менависад ки дар як шабона рӯз аз ин гузаргоҳ 100-120 мошини борбар бо ангишт ба самти Покистон мегузарад. раиси хадамоти гумруки Шерхон-Бандари Афғонистон Муҷоҳид Муҷоҳидзода гуфтааст ки ин ангишти транзитӣ буда ҳаққи дар хоки Афғонистон монданро надорад, дар ҳоле ки мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ҳукумати Толибонро дар Афғонистон ки 1 сол пеш сари қудрат омадааст эътироф намекунанд. айни замон омори расмии баёнгари афзоиши тиҷорати миёни Тоҷикистон ва Афғонистон будааст. аз ҷумла ба иттилои мақомоти гумруки вилояти Хатлон ки бо Афғонистон ҳам марз аст, Тоҷикистон дар 6 моҳи аввали имсол ба Афғонистон 195 000 тонна ангишт фурӯхтааст ки дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 6 000 тонна бештар будааст.
мақомоти қирғизистон гузориш медиҳанд ки дар натиҷаи фоҷиа дар қуллаи Ленин 2 кӯҳнавард ҳалок шудааст. раёсати умури дохилии вилояти Уш ба бахши қирғизии радиои озодӣ имрӯз гуфт ки фоҷиа шаби 28 август рӯй додааст. ҷасади Георгий Весиловский, кӯҳнаварди 38 сола аз Русия ва Вячеслав Шейко, як кӯҳнаварди 41 солаи сокини Қирғизистон, дар дохили хаймае ошкор шуд ва гуфта мешавад эҳтимолан сабаби марги онҳо сармои шадид ва ё заҳролудшавӣ бо гази карбон мебошад. аз рӯи ин ҳодиса парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва ҳоло талошҳо барои аз баландӣ ба замин фаровардани ҷасадҳо идома дорад. ба навиштаи бахши қирғизии радиои озодӣ дар 3 соли гузашта ҳам 2 ҳодисаи марги кӯҳнавардон аз Полшаву Русия ба қайд гирифта шуд. бо вуҷуди пурхатар будани қуллаи Абуали Сино ё Ленин, бисёр кӯҳнавардон орзу мекунанд ки онро фатҳ кунанд. қуллаи Ленин дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон қарор дорад ва дар соли 2006 ёдовар мешавем Тоҷикистон қуллаи Ленинро ки баландиаш 7134 метр аст, қуллаи Абуали Сино ном гузошта буд. ва дар поёни барнома қурби асъор барои рӯзи 3 август Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубли русиро мисли дирӯза 166 сомонӣ, $1 амрикоиро 10 сомонию 24 дирам ва €1 ба 10 сомонию 25 дирам баробар кардааст. ин қурби расмӣ аст ва эҳтимолан дар бонкҳои тиҷоратӣ қурб каме фарқ кунад. барномаи ахбори озодиро 3 соат пас, яъне соати 2 рӯз ба вақти Москав ва соати 4 ба вақти Тоҷикистон тамошо кунед. то он замон охирин хабару гузоришҳоро аз вебсайти радиои озодӣ пайгирӣ кунед.